ки аз дарди сутунмуҳра ва дарди буғунҳо ё бемориҳои занона ва мардона ё бемориҳои ҷигар азият мекашанд, пас ба доктор Анвар муроҷиат намоед. Доктор Анвар дар Федератсияи Россия шаҳри Екатеринбург кор ва фаъолият мекунад. Табобат бо доруҳои гиёҳӣ арзон ва дастрас мебошад. Ба рақамҳои рӯи экран ё ба инстаграми доктор муроҷиат кунед. салом алейкум ба ҳар як нафаре ки айни ҳол ҳамин видеоро тамошо кардесай ва чӣ хеле ки хитон аз номи видео диден, ролике ки дар аввалаш монда будум хитон диден, огоҳем ки гап сари чӣ масъала мерава. ба чӣ хотир ман ин видеоро кардесам? Ба хотире ки дар сайтҳои инстаграм ҳамун видеои аввалия биромада буд ва дар як канали ютубам оиди ман худам шахсан видео карда партофтан. Ба ҳамин хотир ман хостам ки дар канали худам маълумот бутем ба шахсиятҳое ки мехоҳанд оиди ҳамин масъала маълумоти пурра дошта бошанд ё касое ки намедонанд ба маълумотшон бирасонам. Санаи 5 феврал буд ки мо ба ҳамун садама дучор шудем ва ман худам зарулён будам. Ба як камаз авария кардем, камаз зад мошини моро. хушбахтона шукри худо ҳазорон бор ки ман худам ягон осеб дидагӣ нестам, ягон ҷароҳат бардоштагӣ нестам. Танҳо ки мошин чӣ хеле ки хитон диден ба ҳамун ҳолат афтидагиай тамом. Шукри худо ҳазорон бор ки ман худам 100%ам. ва касое ки дар инстаграми ма, касое ки ба ма занг задан, смс нависондан, суханои хуб нависондан ё ки мақсад дилбардорӣ кардан, миннатдории худма баён мекунам. бародаро, хоҳаро, модаро, апаҳо, ҳаматонда ҳазор раҳмати калон ки дар хеле ҳолатҳо ҳамдардӣ мекунен ва дилбардорӣ мекунен. бениҳоят хирсанд мешам ва бениҳоят миннатдор мешам. ин гап бисёртар ба ҳамон касое дахл дорад ки дар инстаграми ма зиёд смс нависондан ва ма вақт наёфтам мутаассифона ки ба ҳамаям ҷавоб гардонам. ай ҳаматон миннатдорам як бори дигар ва гуфтаниям ки ҳамеша дар роҳрӯ бо эҳтиёт бошен. хеле ҳодисаҳо дар ҳаёт бисёр вохӯрданаш мумкин аст ба одамизод. одамизод намедонад ки чӣ гап мешавад. ба ҳамин хотир ҳама вақт бо эҳтиёт бошен ва ҳар як чизе ки ҳаст шукрона кунен. шукри худо ҳазорон бор ки ман худман 100%ам. ҳазор раҳмати калон як бори дигар ба ҳаматон. барномаҳои моро ба мисли доимӣ интизор бошед. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон. ҳама вақт дар роҳҳо бо эҳтиёт бошед бародаро. мошина пеш